як хонагаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 285 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем ҷойгир мебошад. дар ин ҷо деҳқонбозори Гипразем рост роҳ ба сӯи Мардон, аз ин тараф Вайни Городок ва аз ин тараф Чимтепа. хонаи фурӯшимон дар Чимтепа ҷойгир мебошад. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар ин ҷо махозаҳо рост мерем, ба тарафи дасти чап мегардем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ. мана ҳамин бино мебошад, мана ҳамин треза. марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. ин ҷо даромадгоҳи хона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. як хонага мебошад бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар якум ошшона. худи бино аз 2 ошшона иборат мебошад. хона фавран бо нархи 285 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ва дар ин ҷо чӣ хеле ки гуфтем, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.